аъузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Дарси имрӯзаи мо мад аст, яъне кашиш. Масалан, дар дарсҳои гузашта гуфта будем, ки агар ҳарф фақат масалан ҳарфи ба агар дар болош фатҳа ояд, мо инро кӯтоҳ мехонем. Масалан, ба мегӯем, ё ин ки дар тагаш касра бошад, ё ин ки ба забони тоҷикӣ зер мегӯянд. Агар бошад би мехонем. Агар дар болош дамма бошад, ё ин ки ба забони тоҷикӣ пеш мегӯянд, бу мехонем, яъне кӯтоҳ. ба, би, бу. аммо дар ин дарс мад аст. вақти мад дар болои ҳарф, ё ин ки дар таги ҳарф, ё ки дар баъд аз ҳарф меояд, ҳарфро кашиш медиҳад. Масалан, ҳарфи ба фатҳа дорад, ба мегӯем, кӯтоҳ, ба. агар дар болои ҳамин ҳарф алифи хурд бинед, дар ин ҳолат мо инро ба намегӯем, балки ба мегӯем, каме кашиш медиҳем. ҳамин тавр агар баъд аз ҳарфи ба ё ин ки дигар ҳарфҳо ҳамин аломатро бинед, дар ин ҳолат мо ҳарфи баъро би мегӯем, би кашиш медиҳем. ё ин ки баъд аз ҳарфи ба ё ин ки дигар ҳарфҳо агар мо як ҳарфи вови хурдакак бинем, бисёр хурд нависта мешавад, дар ин ҳолат мо инро бу намегӯему, каме кашиш медиҳем, бу мегӯем. Масалан, ҳозир иншоаллоҳу таоло якҷоя мехонем. агар вақт дошта бошед, аз паси ман такрор кунед иншоаллоҳ. хоб ба, би, бу, та, ти, ту, ثا، ثی، ثو، جا، جی، جو، حا، حی، حو، خا، خی، خو، دا، دی، دو، ذا، ذی، ذو، را، ری، رو. خب زا، زی، زو، سا، سی، سو، شا، شی، شو، صا. ҳарфи сод ғавз хонда мешавад. со، си, су. ҳамин тавр ҳамаи ҳамин ҳарфҳоро кашиш медиҳем. масалан, ҳозир калимотро мехонем, яъне дар вақте ки ҳарфҳо бо якдигар часпида як калима мешавад, чӣ тавр хонда мешавад, якҷоя иншоаллоҳ мехонем. хоб вақте ки ҳарфҳо якҷоя часпонда калима мешаванд ва дар байни онҳо ё ин ки дар болои онҳо ё ин ки баъд аз ҳамон ҳарф ҳарфҳои мад меоянд, ки кашиш медиҳад, чӣ тавр хонда мешавад, якҷоя иншоаллоҳ мехонем. аз аввал шурӯъ мекунем иншоаллоҳ. хоб
дар ин ҷо аҳамият бидиҳед, баъд аз ҳарфи алиф як алифи хурд аст. барои ҳамин мо инро а намехонем, балки а мехонем. амана, амана. масалан алиф, баъд аз алиф як алифи дигар хурдакак. дар ин ҳолат мо инро а не, балки а мехонем. амана. дуввум фа, ҳарфи фа дар болош фатҳа дорад, ёне ки забар дорад. фа. баъд аз ҳарфи фа алиф аст, дар болош ҳамза ва а. фаа. азбаски ки баъд аз ҳарфи алиф як алифи хурди дигар аст, инро мо бояд ки кашиш диҳем. масалан фаа мегӯем. фаа. ҳарфи вов дар болош забар дорад. фаа ва. хуб баъд аз ҳарфи вов мисли ҳарфи ё аст, вале нуқта надорад, дар болош алифи хурд дорад. дар ин ҳолат ин ё нест, балки алиф хонда мешавад. фаа ва. фаа ва хонда мешавад. хуб севум ли. ли. масалан ҳарфи ли. баъд аз ҳарфи ли алиф аст ва ҳамза дорад. боз баъд аз ҳамза ҳарфи анамин ҳаракат аст. ҳарфи ё, ҳарфи ёи хурд нависта шудааст. барои ҳамин мо инро лии намегӯем, балки лии мегӯем. лии. хоб ҳарфи лом баъд аз ҳарфи и лии ҳарфи лом навишта шудааст, дар болош забар ён ки фатҳа. лиила. баъд аз ҳарфи лом алифи хурд навишта шудааст. барои ҳамин мо кашиш медиҳем. лиилафи. лиилафи. чаҳорум малики. малики. хуб аҳамият бидиҳед, дар куҷо мо бояд ки бикашем, яъне ҳарфро кашиш бидиҳем, ва дар куҷо хуб ҳарфро кашидан дар кор нест. ин ҳолатро мад номида мешавад. мади табиӣ, яъне мади аз ҳама маде ки бисёр ҳам кам кашида мешавад. хуб панҷум яраҳу. ҳарфи ҳа. ҳарфи ҳа. баъд аз ҳарфи ҳа охирон ҳарф вови хурдакак аст. яраҳу. хуб шашум миҳа. ҳарфи дуввум ҳарфи ҳа. баъд аз ҳарфи ҳо алифи хурдакак. миҳадан. ҳафтум атака. атака. фаҳада. фаҳада. عظاما. عظاما. ثلاث. ثلاث. بآنية. بآنية. كاذبة. كاذبة. لاغية. لاغية. خاشعة. خاشعة. بخشش. خاشعة. واحدة. واحدة. آخرة. آخرة. مقاعد. مقاعد. تفاوت. تفاوت.
صراط صراط نازعات نازعات. در اینجا اهمیت بدهید در دو جا کشیده می شود. حرف نون بعد از حرف نون الف خردکک است نا. خب بعد از حرف عین سوم حرف باز حرف الف خردکک گذاشته شده است. برای همین نا کشیده می شود نازی عاتی نازی عاتی. ختامه در اینجا هم دو تا کشیده می شود دو جا. حرف میم در بالاش الف خردکک و اخیرا حرف ها بعد از حرف ها واو خردکک نوشته شده است. ختامه اهاننی اهاننی. خلقه خلقه. سلام سلام. شامخات شامخات. صاحبته در اینجا هم اهمیت دید حرف صاد یکمین حرف کشیده می شود و آخران حرف ها کشیده می شود. صاحبته. تدا حرف دا کشیده می شود حرف دال. تدارکه تدارکه. فجعله فجعله. رسالته در اینجا سه جا کشیده می شود حرف سین رسا. حرف لام بعد از حرف لام الف است. رسالته. حرف ها هم کشیده می شود. سنسیمه سنسیمه سنسیمه. انشاءالله تعالی باوری دارم که فهم شده است.